Ассалому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 7 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Хулас, дар навори имрӯза бардоро Opel Astra F ҳаст, Daiwo Nexia аст, ВАЗ 2115, Mercedes-Benz C-Class, BMW 5 серис ҳам аст. Хулас бардоро ҳар хел нарх наво автомобилои хуб бовар дорем ки видео махлуто мешавад. Шеро бачо, агар ки шумо дошта бошед хона, мошин, замин, квартира, молу маҳсулот, техника, маромат метавонед дар рақами ман муроҷиат кунед. Ба шумо чӣ гуфтаем бардоро? Гуфтани ман ба шумо ҳамияе ки агар ягон намуди завод ё ки ягон корхонае ки мақсад популярни нестен, дарвоза сохти дарвозаҳои чизе ки бошад мақсад популяр набошад, бардоро пешниҳод мекунам дар YouTube канали худам дар ҳамон минтақае ки мақсад одамо зиндагӣ мекунанд, аз он дуртар ҳам шинохта кунад шуморо. Ба якум эълон мегзарем дӯстон, гапа зиёд намекунем. Opel Astra F ки нами имрӯз ба мо равон кардан, ҳозир видеошам ба худтон тамошо мекунем. Ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам дӯстон. Opel Astra F Caravan дар ноҳияи Калхозобод аст. Айни ҳол солаш 93, мотори 1.6, коробка бошад механика, бензин плюс газ. Нарх навоша мегӯтон 27000 сомонӣ. Боз насиб боша аз номи канали Авто ТВ занг бизанед, шумо да арзон мекунам мета. ҳатман тамос бигирен. ҳози айни тарбуза харбуза ҳай бардоро да караван мезанен, бардоро савдо мекунен. Ака одамое ки бизнес кардаги ҳастен дӯстон, хитон мефаҳмен. Касоне ки бизнесмен ҳастанд, тамошо кунед кеса бошан видеора, мефаҳмен ки ин автомобил бисёртар барои чӣ дар кор аст. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. Мегирӣ ҳуҷҷат ка намегардӣ. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дора дӯстон. Ана мотор, коробка, ходовои ҳамаш 100% ҳаст. Ина бинен дарунша. Иҷа дудармон дам гирифте сай. Автомобил мега дар хона ховаи мақсад ягон кас ҳайш намекуна. Ози худам да ғарибиям мега акамон. Барои ҳамин беҳуда да як ҷо наиста. Автомобил да як ҷо агар истод бардоро худ ба худ вайрон мешавад. Ира худтон медонед. Маромат касоне ки харидор ҳастанд, занг бизанед када аз наздик рафта боз бибинед. Ба дуюм эълон мегзарем дӯстони азиман. Эълони димон чие? Мусоҷиб дар шаҳри Панҷакен айни ҳол қарор дорад, вилояти Суғд. Солаш 1994, кузов седан, мотор, коробка, ходовои ҳамаш 100%. Коробка бошад механика бардоро. Фикр мекунем ки камтарак моторш калонтар 5D. Касоне ки тарафи сари Хосор мерен ё ки наи сани кӯҳои Ховалинг, мақсад даво тарафо хеле автомобило дар замистон бениҳоят дар корто мешава. хитон ира медонем бардоро. 94 солаи механикаи бо плюс и. Каши механика аз автоматика бардоро фарқ мекуна. 55000 сомонӣ нархша мега акамон. ҳатман тамос бигирем бардоро рақамҳои 111 55 88 36 ва охираш 98 27 занг бизанем. муомилаи зур ҳам дора мега акамон. чотки бо муомила мекунем. ба сеюм эълон мегзарем дӯстони азиз. Opel Vectra акид айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Стили мошина бинем бардоро. ҳолатша состоянша бо хутон баҳо бute насиб бошад. 93 солаи кузоваш седан. Коробкаш механика дӯстон. Мотори ODH 1.6, бензин, газ. 25000 мега акамон бо насиб боша муомила мекунем. ҳатман тамос гиранд мега ҳамаи рақамҳое ки мондагием бардоро 918 94 89 89. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 100%. ходовоиш соз, газ, бензин кор мекуна, утилизатсия дора. ҳуҷҷат то 28.03.2026 ҳастай бардоро. Як хеле айдага бо ҳуҷҷат дора бардоро. занг бизанед касоне ки харидор ҳастанд. ба чорум эълон мегзарем. Инак дӯсторони Nexi бардоро ки Nexi хар ҳастин айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. солаш 1995, кузов седан, коробка бошад механика. краскаш навзаги бардоро чихе ки хитон дида истодаен маълум аст. 95 сол то и вақта мақсад краскаш ҳалиш кардагиай. ба худи шумо аллакай маълум. бо нархаш 13000. кузов седан, мотор, коробка, ходовои ҳамаш 100%. коробкаш механика.
мотор 1.6 газ бензин. рақамои 978 78 08 80 занг занен. Акао мебардура ёки ватсапшда занг занен бардуру 4 балону нав балону 70-80%. ҳамин хашки бардуру ҳуҷҷат надора, тамом транзит утилизатсия надора, транзит номеро муомила карда мешавад дар назди мошин. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон. эълони панҷумон боз Daewoo Nexia. иам солиш 1995, иам дар шаҳри Душанбе аст. айни ҳол коробка бошад механика, мотор 1.6 оддӣ газ бензине. нархи бошад 12000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp рақамои 002 36 46 46. мотор, коробка, ходовой электрики ҳамаш мақсад соз, магнитофон, колонка ҳастай бардоро чихе ки дидаису. айни ҳол утилизатсия дорад. ҳуҷҷатош солонаш камтар дига мондагай. 4 дискаи престижни зайгай, 4 балон дигар нав мешини, фақат ҳай мекини меирай. ҳатман харидоро занг бизан, аз номи канали мо насиб боша бо шумо арзон мекунам метатон. ба эълони шашум мегзарем шербачо. эълони шашумон чи ай? ваз 21-15. дӯсторои вазам бисёр аст. дар комментария нависонен ака ҳама хеле мошина пешкаш кард. бардоро комментария пир кинен. аз кадом модели мошин маъқултон боша насиб боша пешкаштон мекунам. аз мо пешкаш кардан бардоро. аз шумо тамошо ва як дона лайк задани ягон чиз намеравай шумо. дар шаҳри Турсунзода солиш 2004 механикаи бардоро мотори 1.5 камтарай бо бензини газ 14000 сомонӣ нархи автомобил. тамос тариқи WhatsApp рақамои 977 29 99 95. дар ҳолати беҳтарин қарор дора, зайги пустагӣ надора, ҳуҷҷатош бучидага, аккумулятор соз, ходовоиш 80%. марҳамат, касе ки харидор бошад занг зан. ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. эълони ҳафтумон чие бардоро? Mercedes-Benz C-Class. айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 94 солай. нархша мегум ҳатман обуна шава. яктаи подписатсия кинем бардоро 28000 сомонӣ. 94 сол Mercedes ки моторш 1.8 94 сол Mercedes механикаи бардоро. газ бензин ҳардаш кор мекунад. ҳатман тамос бигирен тариқи WhatsApp рақамои 072 99 39 93. як сол ҳуҷҷат. бача, як сол ҳуҷҷат плюс утилизатсия дора. мошин чотка каги фақат мегири ҳай мекунӣ. камтар дига савдо меша. мега марамат занг зани Mercedes харо. ба ҳаштум эълон мегзарем дӯстон. боз Mercedes-Benz C-Class. и айни ҳол дар хуҷанд қарор дора бардорои ман. солиш 1994 универсални кузовш бардоро. коробка бошад механика, яъне мотор 1.8 газ бензин 32500 сомонӣ. не моҳи дига техпаспорт қатъи ҳуҷҷат дора бардоро. 32500 сомонӣ. рақамои 928 22 22 81 охираш 928 22 22 81. ҳатман занг зани. 1.8 мотори 1.8 бардор пакриват мекунад ҳама одамое ки мақсад кор намераванд. шахсоне ки такси мезанен ба фикрем ки шумо дар камтарак хеле вазминтар меҳалта. фикр ақидатон бо дар комментария бунависем бардоре ки такси мезанен. ба наҳум эълон мегзарем дӯстон. боз Mercedes-Benz иш бошад S-Class. S-Class дӯстон. дар шаҳри Душанбе аст. солиш 2002. кузов седан, коробка бошад автоматика. бо нархи 40000 сомонӣ 2002 Mercedes бардоро. фикртонад як ҷо ҷамъ кунен, да автомобила тамошо кунен. хуб, мотор фикр мекунем камтарак калонтар. CO2 бензини газ 40000 сомонӣ нархи автомобил. 40000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp рақамои 915 59 51 97. ҳатман занг бизанед. мошинча тенҷакай чотка алиш мешава. мақсад бо муомила мекунем. мега мебинем вариантҳои алишира ку ба кадом намуди автомобил мақсад алиш. уснш айхтон васаи дора. ба дигар эълон мегзарем дӯстон. ба фикрам эълони даҳам буд. BMW 5 Series
дар шаҳри Душанбе, яъне ира солаш боша бардору 10000 кузов седан мотор 2.5 бензини холли коробка механика 30000 сомонӣ. Сироч намефурӯшам, мега мотор коробка нав 1 моҳ дига мақсад ҳуҷҷат дора, ходовош 90%, монитор Android, колонкаҳо оригинал, 5 балони нав, кондитсионер кор мекунад, абагреф сидел дора бардоро, пулт центр замок, хулас электропакет, дари пешаш люк дора бо плюс ҳамаи. Газа вообще дидаги нестай. Мақсад хардоро фақат занг бизанад. ҳуҷҷати солонааш камтар дигаш мондагӣ, максимум 1 моҳ. Рақамҳо 111 17 61 08 бардоро занг бизанед дар WhatsApp-аш ва ҳам дар рақамҳои дастиш. Эълони 11 мегзарем. Шер бачаҳо хоҳишмандам тамошо кардан, якта лайк онем, ҳичи намеравад шумо. Подписатсия кунед дар канал. Инам хеле хона мошин, замин, квартира, мол маҳсулот, корхона барои ҳамкорӣ метавонед ки бардоро занг бизанед. хуб, ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне ки навори маро тамошо кардем. Аз шумо миннатдор ҳастам. То наворҳои оянда хидмаи яро мададгортон бошад. Паноҳтон ба худову ҳатман лайкҳоро бизанед бардоро. Дар канал подписатсия кунед, подписатсия фаромӯш накунед шербачо. Инам хеле мошинои арзон, бешаи хонаҳои арзон мегирем, реклама мекунем, баҳри бинандагон пешкаш мекунем. Боқӣ дар паноҳи худо то наворҳои оянда. паноҳтон ба худо дӯстон.